салом дӯстон, чунонона дар ҷараёни ҷоми ҷаҳон пеш аз ҳама дар бораи бозиҳои гузаштаи дирӯза суҳбат мекунем. Ҳамаи бозиҳоро метавонем бо як филми машҳури Голливуд унвон карда «Старикам тут не место» гӯем. Дар ҳамаи бозиҳо ҷавонон муқобили сорхӯрдаҳо ба набард омаданд, аммо на ҳамеша ҷавонон муваффақ шуданд. Абзори бозиҳо мешавад имрӯз ва се хабари хеле муҳим аз рӯзи гузашта. Ба ин видео лайк монед ва обуна шавед. Мо бошем сар мекунем. Дӯстон, бозиҳои ҷоми ҷаҳон идома дорад ва моро рақобатҳои муҳими ҳалкунанда дар гурӯҳи G ва H интизор аст. Камерун бар зидди Сербия, Кореяи Ҷанубӣ муқобили Гана. Фаворити мусобиқа Бразилия қувваи худро бо Швейтсария месанҷад. Португалия бо Роналдо кӯшиш мекунанд ки Уругваи сарсахтро мағлуб созанд. Моро имшаб чӣ гуна сюрпризҳо интизор аст? Тамошои ҳамаи рақобатҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG 0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Дар барномаҳои рақобатҳои рӯзи 27 ноябр аввалтар аз ҳама дидори мунтахабҳои Ҷопон ва Коста-Рика доир шуд. Ҷопон бо 3 хол ва Коста-Рика бо ҳич ба майдон ворид гаштанд. Коста-Рика чунон дастаи заиф аст ки дилхӯр рақиб дар ин ҷоми ҷаҳон аз онҳо беҳтар аст. Ҷопон ҳам аз онҳо хеле беҳтар буд, аммо дар ин мундиал на ҳамеша беҳтаринҳо ғалаба мекунанд. То дақиқаҳои охир намояндаҳои Осиё ҳамла мекарданду имконият меҷустанд. Коста-Рика бошад бо кӯшиши Фушер ва иштибоҳи дағали дарвозабони Ҷопон ҳисобро кушод. То охир он тағйир монд. Ғалабаи Коста-Рикаро бар Ҷопон ҳамчун сенсатсия қабул карданд. Бозии дуюми рӯз байни мунтахабҳои Белгия ва Марокаш баргузор шуд. Белгия футболи муосир дорад, аммо онро то охир бурда наметавонад. Дар прессинг корашон хеле заиф аст. Бо сабаби солхӯрдагии бозингарон онҳо дигар наметавонанд дар маркази майдон бартарӣ дошта бошанд. Бо тӯб чунон менамояд ки бетӯб будани Белгия беҳтар аст. Белгия бетӯб бошад, андешае пайдо мешавад ки онҳо бояд бо тӯб бештар бозӣ кунанд. Ин далолат аз беидеягии сармураббӣ медиҳад. Нимаи аввали рақобат бе гол ба анҷом расид. Дар қисми дуюм футболбози аз захира ба майдон омада Сабирӣ аз зарбаи ҷаримавии тӯбро ба дарвозаи Куртуа ворид кард. Тибо дар он ҳолат иштибоҳи дағал кард ва голро метавон хатои бузурги ӯ шумурд. Белгиягиҳо ба пуррагӣ ба хати ҳамла рафтанд, вале корашон омад накард. Ҳаким Зиёш дар голи дуввуми Марокко нақши муҳимтарин дошт. Паси ӯ бо Абдухилол дар ин бозӣ нуқтаи ғафз монд. Белгиҳо аввалин бор пас аз соли 1994 дар даври гурӯҳӣ шикаст хӯрданд. Белгия метавонад аз гурӯҳ ҳам набарояд. Боз як сенсатсияи дигар. Рақобати дигари ҳамин гурӯҳ бо иштироки дастҳои Канада ва Хорватия бозии сеюми рӯзи гузашта буд. Канадагиҳои ҷавон пас аз бозии якум мухлисонро ба худ ҷалб карданд, аммо дар ин рақобат Хорватия онҳоро ҷазо дод. Модрич ва ҳамдастаҳояш бо истифода аз таҷрибаи олияшон кӯдакони Канадаро ба хонаашон гусел карданд. Ҳеҷ гап не, ин кӯдакон то соли 2026 ки қисми ҷоми ҷаҳон дар Канада мегузарад, калонтар мешаванд. Муҳим то он вақт аз радарҳои футбол гум нашаванд, ба шароб даст назананд, ба хоб нараванд ва зан нагиранд. Бозии марказӣ дар дили шаб баргузор шуд. Рақобати Испания ва Германия классикои футболи Аврупо мебошад. Солҳои тӯлонист ки Олмон бар зидди Испания омори хеле бад дорад. Дар натиҷаи ин рақобат маълум гардид ки ба ҳар ҳол Ханс Дитер Флик ба ин бозӣ беҳтар омода шудааст. Дар рақобати гузашта олмониҳо давонҳои худро бо нишони эътироз ба Қатар ва ФИФА маҳкам карданд. Арабҳо бошанд дар ҷавоб дар рафти ин бозӣ акси Озилро нишон доданд. Ин маънои онро дошт ки вақти Озил аз поимол гаштани ҳуқуқҳои уйғурҳо мегуфт Германия хаб буд. Германия ба Испания иҷозат надод ки бозиро ба пуррагӣ таҳти идораи худ қарор диҳад. онҳо рақобатро ба ҳолати бесару somонӣ оварданд ки дар ин шеваи бозӣ худро ором ҳис мекунанд. Натиҷаро ду бозингаре ки аз ҳайати эҳтиётӣ ба майдон омаданд таъмин сохтанд. Алваро Марата қариб Олмонро бенасиб аз идомаи роҳи мубориза мекард. Филдбург аз дастаи Вердер аввалин бор ба ҳайати мунтахаби Олмон даъват шуд ва маҳз ӯ дар дақиқаи 83 Германияро аз бохт наҷот дод. Дар даври охир имкониятҳои баромадан аз гурӯҳ барои Олмон хеле хубанд. Онҳо бо Коста-Рика бозӣ доранд. Испания бо Япония. Шуди Япония ва Коста-Рика аз гурӯҳ бароянд. Дар Осиё ва Амрико чандин телевизорҳо аз тарафи соҳибони хурсандашон пора-пора хоҳад шуд. Мессиро ба дастҳои гуногун раб медиҳанд, аммо аз ҳама варианти беҳтарин вақтии охир барои ӯ Интер Майами гуфта мешавад. Бозингари аргентинӣ пас аз тамом шудани муҳлати шартномааш бо дастаи ПСЖ метавонад ба чемпионати MLS биравад. Қарордоди Лео бо дастаи шаҳри Париж тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. Ин маънои онро дорад ки Месси метавонад оғоз карда аз моҳи январ бо дастҳои дигар расман ва қонунан гуфтушунид анҷом медиҳад. Тибқи иттилои охир Мессиро ҳам бештар ба тарафи Майами мекашад. Ин бозингар мехоҳад аз ҳама даргириҳои футболи Аврупо
аврупо ва аз ғалуғулаи он дар охири корномааш берун шуда дар MLS-и нисбатан оромтар ва аз чашмҳо дур бозӣ намояд. Дар MLS бозингари мазкур аз ҳама маоши баланд хоҳад гирифт. ҳалли ин масъаларо мулкдори даста Дэвид Бекхэм ва роҳбарони Интер Майами пайдо намуданд. Ояндаи Лео аз натиҷаҳои дастаи Аргентина дар ҷами ҷаҳон вобастагии калон дорад. Дар сурати қаҳрамонии ин кишвар эҳтимоли гузариши ӯ ба MLS бештар мешавад. Дар сурати нокомӣ шояд Лео дар Аврупо барои собит кардани рақобатпазирии худ чанди дигаре истад. Лисандро Мартинес ҳадди ақал ним сол дар Манчестер Юнайтед бозӣ накарда аллакай талабгорони нав пайдо кардааст. Айни ҳол Реал Мадрид таваҷҷӯҳи хеле зиёд ба дифогари аргентинӣ дорад. Пеш аз омадани Лисандро ба дастаи шаҳри Манчестер шубҳаҳо дар бораи бозиаш зиёд буданд. Гуфта мешуд ки дар Англия бо чунин қадди паст бозӣ кардан дар хатти дифои марказ баробар ба худкушист. Ва аммо Мартинес собит намуд ки ҳаҷм муҳим нест, муҳим истифодаи дурусти он мебошад. Бо гузашти вақт ӯ дар хатти ҳимояи марказ нафари асосӣ барои манкуниянҳо мебошад. Реал Мадрид дар ҷустуҷӯи дифогаре монанди Лисандро аст, ки дар баробари маҳорати хуб ҳамчунин хислатҳои лидерия дошта бошад. Дифогари аргентинӣ танҳо тобистони соли ҷорӣ ба Англия омад. Ӯ бо МЮ то соли 2027 шартномаи ҳамкорӣ дорад. Табиист ки Реал Мадрид барои ба даст овардани ин футболбоз бояд маблағи бузургро сарф кунад. Аз тарафи дигар манчестериҳо дар ҳамин шабу рӯз омода нестанд ки яке аз дифогарони беҳтарини худро ба Мадрид фиристанд. Тибқи маълумотот то соли 2024 ин гузариш номумкин менамояд. ҳамлагари нидерландии дастаи Барселона Мемфис Депай метавонад ба Премер-лигаи Англия баргардад. Айни ҳол таваҷҷӯҳи дастаи Манчестер Юнайтед ба ин ҳуҷумкунанда дида мешавад. Сармураббии кунунии манкуниянҳо Эрик Тен Хаг мехоҳад ҳамватанашро дар сафи дастааш бинад. Барселона зид нест то Мемфисро ба дастаҳои дигар фурӯшад. Аслан ин мавзӯъ тобистони гузашта бояд ҳалли худро пайдо мекард. Барселона омода буд ки Мемфисро ба клубҳои дигар фурӯшад, аммо пешниҳоди хуб барои харидани ӯ наомад. Он вақт аз ҳама бештар Ювентус кӯшиши ҷалби ҳамлагари нидерландиро мекард. ин масъала ва ҳалли он ба равзанаи зимистона монд. Барселона мехоҳад аввалтар аз ҳама маъз ҳамин масъаларо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор бидиҳад. Шартномаи Депай тобистони соли оянда ба итмом мерасад. Барои ин фурсати охирини ба даст овардани маблағ маъз фасли зимистонаи трансферӣ хоҳад буд. Гуфта мешавад ки ҷонибҳо сари маблағи 20 млн евро ҷамъи бонусо иктифоқ хоҳанд кард. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обнождаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.